Audio Jungle. Салом алейкум, дӯстони азиз, салом ба тамоми касое, ки моро тамошо мекунанду дастгирӣ мекунанд. Мутаассифона, хеле муддати дароз шуд, ки мо дар каналмон видео надорем. Сабабшо бисёри одамо медонанд. Ҳазор раҳмат ба ӯ касое, ки мисол дар ман ҳамдардӣ баён карданд дар комментарҳои хубтон, раҳмат, миннатдорам. Ма чӣ хостум барвақт, мисол, ай ҳама чи пеш пеш чӣ хостум буброя, якум ҳами суруди падар буд, ки ина мо омадем студия, уже голосмона гирифтем бо ёрдами акаи Фирӯз Расулов. Ӯро ҳама мешиноса, мисол, касоне ки мехоҳанд бо конкретно шинохтан, ман каналша дар комментария мондагиам. Ҳазор раҳмат, ака. Гурӯҳи Фирӯз буд, ҳамагон вая мешиносанд. Ҳазор раҳмат, миннатдорам. Агар моро тамошо кардеста бошед, саломат бошӣ, ака. Ҳамин суруд ози ҳамисташа овози зинда шоли мо мемонем, гӯш мекунем. Ана баъд, насиб кунад, ба наздикӣ полный худ ва суҳбатҳо мекунанд, чӣ мекунанд, клипуш кати пешкаш мекунем. Худо. Бо ёди падар шому саҳар нола кунуме, вой дод бигум, дилак масад пора кунуме. Ҳар вақти намоз дуо кунум сӯи Худоҷон, ба рӯҳи падар дуози Қуръон кунуме. Падарам дар пушта хоб аст, хонаам бе ӯ хароб аст. Эй худои аршу курсӣ, бе падар будан азоб аст. Падарам дар хок хоб аст, хонаам бе ӯ хароб аст. Эй худои аршу курсӣ, бе падар будан азоб аст, бе падар будан азоб аст. Чӣ хеле дидед, насиб кунад, ба наздикӣ, худохоҳ, ба клипи шолира корш бисёр мо Тоҷикистон роӣ мекунем ва қиссаводка мекунанд, чӣ мекунанд. Ҳазор раҳмат, акаи Фирӯз. Дастурода акаи Фирӯз навистак, полный оҳангуш кати. Мисол, ҳазор раҳмат дар касое, ки моро ҳамеша дастгирӣ мекунанд, миннатдорум. Мо иншоалло ҳаракат мекунем, дар дастгирии шумо бошем. Касое, ки мехоҳанд студияро, бисёр мепурсанд, ман дар инҷо номероша мемонам, то есть инстаграмша мемонам, будро ихтиёр менависед, адресотон гап мезанад, айноми ма гап занед, арзонтар мекунад. Студия аҷоиба, чӣ хеле ки дидед, биёед, ҳама хеле запись мекунад. Саломат бошед, дар амони Худо бошед, ждать кунед клипа. Давай. Audio Jungle.